ассалому алайкум дӯстони азиз, мардами ютуб, подписчикои канали Саудо ТВ, наворои мара аждад мекарги одамо. Имрӯз 16 апрели соли 2025 сол ҳами квартирара бовар кунен я акароикад неки ганда арзонашмон срочно бадай мега хатша тоқа мондем ки медонем савдо мешава ба ҳам хотир удалитиш кунем бо кадоми мақсад успед мекунӣ якумша тамошо мекунӣ оши ҷонтон шава. Анаи квартира дӯстон духонагаҳай 66.5 метри квадратияй. Нигоҳ кунен инами ҳолат ранги ҳамун нархи катлаван бори мефурӯшаш. Бовар мекунем бача азиз. Духонагаҳ қариб 67 квадрат. Духона мега 4 та тиреза дора. Яташ дута тиреза дора. Свежи воздух бисёр медорем мақсад. Хоб хона коробка. Доми 16 этажа, хона дар 8 этажа. Айраҳи калони мошинро мега дуюм дом. Иҷозати ремонта димо пас мегиренда шикатура сараш мекунем бача азиз. Хоб падезои дом шикатур кардагиай. Дом лифт дора. Нарх навош мега 1 квадраташ $450. Нигоҳ кунед. Ин қариб 67 квадратай. 8 этаж, доми 16 этаж. Шумо дар канали Саудо ТВ бача азиз медонем. Рақамои акара мемонем, рақамои WhatsApp-ша худотон бо занг мезанед, маълумоти пураша мегирем. Нархи ира нархи арзон гуфтанд. Анами яка бо мақсад якчанд квартираҳои дора ки мисол вариантҳои ҳастаи ремондор дора, вариантҳои без ремонт дора. Якчанд варианти хонаҳои фурӯшӣ боз дора ҳам яка. Оиди уҳо ҳам рақамои 4646 WhatsApp шай занг занед, боз маълумоти пура оиди дига хонаҳо аз тамоми гӯшаву канор қариб хонаҳора мисол метавонед ёфта бача азиз. Квартира дар Рудакӣ, повороти Ленинград, духонагаи 66.5 квадрат. Хоб ҳама хонаҳо мега тиреза дора, духона 4 та. Доми 16 этаж, хона дар 8 этаж, нарх 335,000 сомонӣ. Бача дар 335,000-уш ҳамира метавонӣ бихарӣ. Ина марамат ягон акатай, ягон дудартай, отатай хонахар боша. Дар поён падилитсия нависаги бача азизам, падилитсияра мечахенда прямои дар WhatsApp роиш мекунед акатона, ататона, хоҳарчатона, апоотона, амоотона роҳӣ кунед. Мақсад ам хеле гапҳо бача азиз. 335,000 сомонӣ. Маълумоти пура занг занед. Лайкора монена ки дар канали ма ҳозир подписатсия кунен. Чизе ки ман навор мекунам баҳри шумо ҳай. Рафти навори мода, тамошои наворда, хоб лайко қатъи поддержка кунен, подписатсия кунен. Чизе боша роҳӣ кунен, ё ки рафта видео мекунем, рақамои рекламара мегзорам дӯстони азиз. Барои реклама нависагай роҳӣ кунем бачо. Метавонем худам бо рафта видео навориш кунем. Зинда бошем бачо азиз. Медонам ки навори зур шид, не ки лайко камай. Оиди хона маълумоти пураша аз соҳибмулк дастас кунен. Оиди дига хонаҳо ҳам боз пурсон шен. Можад варианти кредит доша, хоб ипотекаҳо ҳастай ку, хоб баъдан боз дигар хел домҳо доранд. Оиди ҳамаш акахати чахчах кунен ку чӣ мегатон. Хоб зинда бошен. Раҳмат ба ҳаматон ки тамошо мекунед. Обод бошен. То навораи баъдина раҳмат ки Саудо ТВ-ра интихоб мекунед бача азиз.